Рафтем. Ному насабатон? Самандар Сайҷон. Дар куҷо зиндагӣ мекунед? Дар шаҳри Турсунзода. Кадом ҷумҳурӣ? Ҷумҳурии Тоҷикистон. Пойтахти Ҷумҳурии Тоҷикистон? Шаҳри Душанбе. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон? Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. Саволте? Ӯзбекистон. Тошкент. Президенташ Шавкат Миромонович Мирзиёев. Қазоқистон. Астана. Президенташ. Президенташ Нурсултон Назарбоев. Россия. Россия, Москва. Президенташ. Владимир Путин. Белоруссия. Белоруссия, Минск. Президенташ. Александр Лукашенко. Афғонистон. Афғонистон, Кобул. Президенташ. Президенташ Ашраф Гани. Франсия. Франсия, Париж. Президенташ. Президенташ Эммануэл Макрон. Украина. Украина, Киев. Хуб, Озарбойҷон. Баку. Уругвай. Уругвай, Монтевидео. Япония. Япония, Токио. Франсия. Париж. Афғонистон. Кобул. Покистон. Исламобод. Шветсия. Шветсия, Стокгольм. Эквадор. Кито. Югославия. Югославия, Белград. Тоҷикистон. Тоҷикистон, Душанбе. Ӯзбекистон. Ӯзбекистон, Тошкент. Эрон. Теҳрон. Англия. Лондон. Замбия. Замбия. Армения. Армения, Ереван. Ҷануби Корея. Ҷануби Корея, Сеул. КНДР, Шимоли Корея. Шимоли, Пхеньян. Молдавия. Молдавия, Сколе. Хуб, офарин. Хуб, мегардем ба Европа. Италия. Италия, Рим. Грузия. Тбилиси. Бағдод. Ироқ. Эрон. Теҳрон. Афғонистон. Кобул. Чанд Австралия. Чанд давлата пойтахтша медонад, чанд давлата президентша медонад? 10та давлата президента медонам, 201та давлата медонам. Пойтахтша. Саломату сарбаланд бошед. Ку, бародари азиз, ҳозир мо ина ҷиҳати географии чор уқёнус.